мақомоти тоҷик аз сафари раиси ҷумҳурии Эрон ба Тоҷикистон умедворанд муносибатҳои ду кишвар рӯ ба беҳбудӣ мениҳад. қарор аст шоми имрӯз Ҳасан Рӯҳонӣ бо Эмомалӣ Раҳмон раиси ҷумҳурии Тоҷикистон дар душанбе мулоқот кунанд. боварӣ медорам ки он сардиҳое ки омад роҳи ҳалаш вуҷуд дорад ва Тоҷикистон ҳамеша хостори ҳамкориҳо дар соҳаи фарҳангиву иқтисодӣ ҳаст. фикр мекунам ки масъалаҳои мубраме ки барои бозам рушд бахшидани муносибатҳои дуҷониба зарур ҳастанд, онҳо дар суҳбати ду сарвари давлат имрӯз баррасӣ мешаванд ва умед дорем ки робитаҳо густариш хоҳанд кард. 3 сол боз муносибатҳои Душанбеву Теҳрон сард аст. Раиси ҷумҳури Эрон дар нишасти панҷуми сарони кишварҳои ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ ба Осиё ки 15 июн дар Душанбе баргузор мешавад, ширкат хоҳад кард. ҳоло омодагӣ барои нишасти панҷуми сарони машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ ба Осиё ҷараён дорад. саммит бо ширкати президент ва намояндагони кишварҳои аъзои ин нишаст дар Кохи Наврӯз баргузор мешавад. дар ин нишаст 12 президент ва вазиру сарвазири дигар кишварҳои Осиё ва намояндаҳои созмонҳои байналмилалӣ ширкат мекунанд. дар ин чорабинӣ масъалаҳои мубрами ҳамкориҳо ҳам дар масоили иқтисодӣ, ҳам дар масоили сиёсӣ ва ҳам дар масоили фарҳангӣ баррасӣ мешаванд. боварии комил дорем ки ин ҳамкориҳо имкон медиҳад ки бисёре аз масъалаҳое ки ба рушди Тоҷикистон ва ҳалли мушкилоти Тоҷикистон алоқаманд дорад баррасӣ мешавад. Тоҷикистон бори аввал аст ки мезбони нишасти сарони машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ ба Осиё мешавад. то кунун мезбони чандин нишастҳои байналмилалӣ будааст, вале дар 10 солаи ахир нишастеро дар чунин сатҳ ва бо ҳузури даҳҳо раҳбар мизбонӣ накардааст. Шодмон Ятим, Искандари Фирӯз, Озодӣ, Душанбе.